салом дӯстон, бозие ки шаби гузашта баргузор шуданд дар моҳи март охирин бозиҳои мунтахабҳо буданд. Пас аз ин футболи бошгоҳӣ бармегардад ва мо аз тамошои рақобатҳои клубҳо ҳаловат хоҳем бурд. Дар доираи бозиҳои даври дуюми рақобатҳои марҳилаи интихобии Евро 2024 чандин натиҷаҳои ғайриинтизор ба чашм расиданд. Суҳбатамон дар бораи лаҳзаҳои беҳтарини бозиҳои шаби гузашта меравад. Лайки қиматбои худро гузоред ва ба канал обуна шавед. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ин дафъа аз он тарафи уқёнус оғоз мекунем. он ҷо Месси бо ҳамдастагонаш бар муқобили мунтахаби Кюрасо бозӣ карданд. номи рақиби Аргентина бештар ба мурғи пухтагию ягон хӯроки бомазза монандӣ дошта бошадам, онҳо бо мақсади нишон додани бозии хуб бо аргентиниҳо ба майдон омаданд. бозии хуби онҳо маълум нашуд, чунки сатҳашон аз Аргентина хеле заиф буд. Месси дар ин рақобат ба задани 3 гол даст ёфт ва ҳатто метавонист голи чорумро ҳам бизанад. ӯ пеналтиро ба Ди Мария дод, то ӯ ҳам гол дошта бошад. ҳамчунин Нико Гонсалес, Энцо Фернандес ва Монтиел ба задани гол мушарраф шуданд. дар маҷмӯъ қаҳрамонҳои ҷаҳон бо ҳисоби 7-0 пирӯз шуданд. шумораи голҳои Месси дар ҳайати мунтахабҳо аллакай аз 100 гузашт. Испанияро мо намешиносем. Испания ки шаби гузашта дар бозӣ бо Шотландия ба майдон омад, яке аз дастҳои заифтарини ин мамлакат дар 10 солаи охир мебошад. Шотландиё кори худро дар оғози ҳарду нимаи бозӣ ҳал карданд. Эндрю Робертсон ва Скотт Мактомини дар ин бозӣ беҳтаринҳо буданд. Гурҷистон ва Норвегия дар ин гурӯҳ як бозии дигарро баргузор карданд. Норвегҳо бехоланд корашон бад аст. ҳатто Гурҷистон бо онҳо мусовӣ кард. хорватҳо дар рақобат бо Туркия тавонистанд пирӯзии муҳимтарини худро ба даст оранд. дар сафар Матео Ковачич дубл карду пирӯзии Хорватияро таъмин намуд. Бел карераи худро ҷамъбаст кард ва Уэлс метавонад аз ин зарари ҷиддӣ бинад. ва аммо дар бозӣ бо Латва уэлсиё бо ягона голи мурғ ғолиб шуданд. ҳамчунин шаби гузашта Швейтсария Израилро 3-0, Руминия Беларусро 2-1 мағлуб карданд. бозиҳои дӯстонаам шаби гузашта хеле олӣ ҷараён доштанд. яке аз рақобатҳои дигари ҷолибтарини шаби гузашта байни мунтахабҳои Олмон ва Белгия сурат гирифт. дар ҳайати Германия клоузаи нав пайдо шудааст ки пайваста гол мезанад. Фулкрук дар ин рақобат ҳам гол зад, вале голаш ба олмониҳо кӯмак карда натавонист. Белгия хеле рақобати арзанда нишон дода истодааст. онҳо Германияро бо натиҷаи 3-2 шикаст доданд. шояд насли тиллоии Белгия то ҳол ҳам имконияти расидан ба қуллаҳои баландро дорад ва мо хеле зуд онҳоро аз сафҳо хат задем. ба Германия ин боғ ягон зарра таъсире намерасонад. онҳо ба таври автоматӣ ба ҳайси мизбон аллакай дар Евро 2024 ширкат меварзанд ва дар марҳилаи интихобӣ иштирок накарда истодаанд. мунтахаби Тоҷикистон бозии рафиқонаро бар муқобили Кувейт баргузор кард ва шикаст хӯрд. биёед ба ҳақиқат назар кунем. дастаи мо хеле заиф буд. пеш аз бозӣ гуфта мешуд ки Кувейт дар рейтинг аз мо пасттар қарор дорад ва мо бояд бар ин тим дастболо шавем. аввал он ки Кувейтро ФИФА барои дахолати сиёсат ба варзиш дар ин кишвар чап гирифтааст ва аз мусобиқаҳо онҳо берунанд. барои ҳамин Кувейт дар рейтинги ФИФА аз мо пастанд. бозӣ нишон дод ки кувейтиё дар ҳамаи мавқеҳои майдон афзалият доштанд. физикии кувейтиё дар сатҳи беҳтар аз мо қарор дошт. пеш аз ин бозӣ дар чанд рақобат Рустам Ятимов ба дарвозааш гол сар надод. зери роҳбари Эйнштейн дастаи мо мағлубнашаванда буд. аммо фаромӯш намекунем ки дастаамон дар баробари гол сар надодан ҳам гол намезанад. аз байни ҳамаи 7 рақиби моро шикаст надодан танҳо номи Русия ками дастаи сатҳи топро пеши назар меорад. дигар он не. дар бозии қаблӣ бар зидди Аморот ҳам бозиамон на мазмун дошту на маъно. комбинатсия гуфтани гап нест. бачаҳои мо бисёр кӯшу ғайрат доранд, аммо чунон менамояд ки мушкилӣ аз тарафи истоди мураббиён аст, на футболбозон. аз нуқтаи назари натиҷаҳо ба кори Эйнштейн суолҳо каманд. тоҷикистонро ба ҷоми Осиё баровард. дар чанд бозӣ шикастнопазир мондем. вале агар бозӣ ҳамин бошад, мо ба чемпионати Осиё ворид нашуда аз он мебароем. бозигарони ҷавонро бо худ бурдед. хай монед дар бозиҳои рафиқона ба майдон оянд. бе ҳамин ҳам натиҷа ғайриқаноатбахш буд. хулас гап дар бораи бозии Тоҷикистон бисёр. фикр дорам мухлисон аз чунин бозӣ розӣ нестанд.
Барселона мехоҳад нархи Караскоро арзон карда аз Атлетико ӯро ба сафи худ ҷалб кунад. Ҳангоме ки Мемфис Депайро Атлетико аз Барса ба сафи худ ҷалб кард, дар шартнома Караско ҳам ворид шуд. Он ҷо банде аст ки тибқи он Яник Ферреро метавонад тобистони соли ҷорӣ бо нархи 18-20 миллион евро ба дастаи Барселона гузарад. Аммо каталониё ин нархро қимат гуфта мехоҳанд футболбози белгиро арзонтар ба сафи худ хонанд. Барса хуб медонад ки Караско нияти мондан дар Ла Лигаро дорад. Хоҳиши ӯро каталониё бар муқобили мадридиё ҳамчун силоҳ истифода кардани ҳастанд. Барселона мехоҳад ба Атлетико фишор оварда Караскоро бо арзиши на беш аз 10 миллион ҳамин тобистон бигирад. Қарордоди ин футболбоз бо мадридиё то тобистони соли 2024 мебошад. Агар ин тобистон Барса ӯро нагирад, пас аз як мавсими дигар бозингари Белгия агенти озод мешавад ва метавонад бепул ба Дилхо дастаи дигар равад. Агар Барса маблағи талаб кардаи Мадридро пардохт накунад, Атлетико кӯшиши тамдиди шартномаи Караскоро хоҳад кард. Маълум шуд ки тобистони соли гузашта ПСЖ ба Маркус Решфорд маблағи калонро пешниҳод кардааст, то клуби худро иваз кунад. Парижиё омода буданд то ба Решфорд дар як ҳафта 400 000 евро бидиҳанд. Решфорд ба МЮ содиқ монда аз ин пешниҳод даст кашидааст. Парижиё таваҷҷӯҳи худро ба Маркус кам накарда, баръакс зиёд карда истодаанд. Тобистони соли ҷорӣ ПСЖ боз кӯшишҳои навбатии харид кардани Решфордро хоҳанд намуд. Ӯ дар Манчестер дар як ҳафта 200 000 фунт стерлинг кор мекунад. Ин танҳо дар он мавсимҳое ки агар МЮ дар Лигаи Чемпионҳо ширкат намояд. Бе иштирок дар Лигаи Қаҳрамонҳо музди меҳнати Решфорд аз ин камтар мебошад. Аммо парижиё бо пули калон сари Решфордро гаранг карда натавонистанд. Маркус Решфорд новобаста ба мушкилие ки дар мавсими гузашта дошт, сафи манкуниянҳоро тарк накард. Тавре вақт нишон дод Решфорд хато накардааст. Бозингари ҷавони англис дар мавсими ҷорӣ яке аз беҳтариност ва ба иқрори бархе аз мутахассисон пас аз ҷоми ҷаҳон беҳтарин бозингари олам маҳз ӯст. МЮ то ҳол шартномаи Решфордро тамдид накардааст ва қарордоди нав ҳам ба ин бозингар пешниҳод нашудааст. Ин дар ҳолест ки шартномаи кунунии Маркус тобистони соли 2024 муҳлаташ тамом мешавад. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.